Ассалому алейкум, меҳмонакои азиз. Манамон ҳозир дачи оила ба пагои ки мана тоза ҳаво дар гадаво гуфтагӣ барин бетон мазза када дам гиретон. Ин ҳавои тозагиша бинетон мазза буч ин ҳаво ба чӣ расидааст бетон дам гиретон мазза кунетон. дурреза дунё ба ҳамин ҳавои тоза багардетон ҳузур када мазза када. иное бинетон ин чӣ хелин дарахто чӣ хелин гуло кахо рафтааст чӣ хел хушрагия бинетон хушрагия. пагои ки мазза кислород ҷудоям ин кислороди зӯр ана ҳазор хел дарахтҳо ҳаст инҷаба бисетон чӣ хелин хушрагия бинетон ин тозагия бинетон ана ҳавои тозагия бинетон мазза када дам кида меритон ҳаво тоза мағзи кӯба ин дарахтҳои хушрӯ мана каутизор бисеткоя бинетон шаршаро ҳаст мазза када ин инҷа лес шудаги лес ҳамин хел хушрӯ ҳазор хел дарахт ҳазор хел дард ба даво ҳавои тоза сетон. ман ҳозир шумо ба якта бисетка абзор када нишон диҳам шумо ба чӣ хелин ин гулое бинетон гул кахо рафтааст мана бодомо гул кахо рафтааст мана сетоми инҷа ба мазза кашида дам кида раветон ана гулои хушрӯ ана сетон меҳма таскилчо басор шуда мазза када дам гиретон ҷудоям ҳавои тоза зӯр ҳозир ман шумо ба бо дариша абзор када мӯрам. набинетон чӣ хелин набинетон качелоя дисетоми ҳар як қадам ба качело